наворбардории филми ҳунарии охирин Саиди Саёд 2 моҳ пеш аз деҳаи вешаби ноҳияи айнӣ шурӯъ гардида буд. Дар ин давра гурӯҳи техникию эҷодии филм дар мавзеъҳои дихадравои Тоҷикистон аз ҷумла деҳаи зебоманзараи вешаби ноҳияи айнӣ ва бешаи палангон қарор доштанд. пеш аз оғози наворбардорӣ барои иштирок дар филми мазкур дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм кастинг дор шуда буд ва дар кастинг ҳунармандони зиёд низ иштирок намуданд. ду ҳунарманди шинохтаи тоҷик Маҳмадалӣ Маҳмадов ва Қурбони Собир низ барои нақшофарӣ дар филм даъват шуданд. дар рафти наворбардории филм шурӯъ аз коргардон то гурӯҳи техникии муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ҳунарпешаҳои касбӣ, дигар нақшофарон ва дар маҷмӯъ зиёда аз 40 нафар ширкат намуданд. филм аз рӯи асари Аброри Зоҳир таҳия шудааст. воқеан ҳам имрӯзҳо ҷиҳати рушди синамои тоҷик синамогарони ватанӣ бо истифода аз шароити мусоиди филмофарӣ талош доранд филмҳоеро ба навор гиранд, ки фарҳангу тамаддуни миллат ва симои кишвари маҳбубамон Тоҷикистонро дар миқёси ҷаҳон муаррифӣ намоянд. ба гуфти худи коргардони филми ҳунарии охирин Саиди Саёд Муҳаммад Рабии Исмоил, ин филм бо дастгоҳи наворбардории муосир, ки маҳз филмофарони ҷаҳонӣ аз чунин дастгоҳҳои ба наворгирӣ истифода менамоянд, таҳия гардид. сабку усулу ва мавзӯи ин филм аз филмҳои қаблан таҳия намудаи он тамоман тафовут дошта. дар доираи барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 наворбардорӣ шудааст. барои таҳияи филмҳои баландмазмуну ҷавобгӯ ба талаботи ҷомеа ҳукумати мамлакат шароити хуб фароҳам овардааст ва ба чунин синамогарон имконият медиҳад, ки филмҳои боз ҳам рақобатпазирро дар бозори синамоӣ таҳия намоянд. ҳоло гурӯҳи эҷодӣ ва техникӣ баҳри танзим, овоздиҳӣ ва банду басти филм омодагӣ мегиранд, ки аз раванди он низ иттилоъ хоҳем дод.